Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. Чӣ хел ҳастен бародаро, соз ҳастен, хуб ҳастен? Умедвор ҳастам ки ҳама кас ҳастият саломат ҳастен. Хуш омадем ба канали мо. Бародарони азиз, имрӯз 25 декабр аст. Қарор дорем дар мошинбозори душанбе, рӯзи шанбе аст ва он мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастен мо кӯшиш мекунем ба навор бигирем. Барои гап дастгирӣ суз шидагиҳои бародаро ана камтар статистикаи каналам фаҳмидагиҳае. Ҳама каса дастгирро фаромӯш намекунем. Дар навор яктаи лайка бигзорен. Фикротонро дар комментария бинависонед. Нарх навор чӣ хел ҳастад нисбат ба моҳи октябр, ноябр. Ва боварӣ дорам ки навор барои ҳамаи шуморо маъқул мешавад. Он нафаре ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, дар канал обуна шавен ва шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат бошед. Худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. Toyota Camry бародаро, Camry 3.5 кага 2012 сол. Ҳолати беҳтаринаш тамошо кунед. Ана маъқултон шуд. Номро ака ҳастай, метавонед занг бизанед, бу барои шуморо бештар маълумот метавам. Агуҷа танировкаш 1 солай. Дубайский вариант. 4 та балони нав. Свеча хайхтон дидестен. Салон шаг мегирем, салон шам як тамошо кунед. Салон сияй, электропакет, белюкай. Салафан каштаги ҳамаш қоидаviy. Коробкаш автомат, ана мултирул, пробег нишон додаги нест, печка, кондиционер кор мекунад. Объем моторуш 2.5 бензин. Маша чанд сум фти ака? 160. Бу муомила дорам. Номро телефон тамом акамоне. Номро телефон 960 44 0100. Хуб занг бизанед, яка барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Хай бу нахтонҷои нолати мошина. Ана бу арзонан мешавад харидори аниқ бошед, занг бизанед. айнови канали Автолайф. Ана барои шуморо бу арзонан метавонанд бештар маълумотан мегирем. Да 2011 сол хундаи саната японка. Ҳуҷҷатош то 3 моҳи дигар мондаги ҳуҷҷатош камераи қафл кор мекунад. Ана нафарое да ки саната дар кораи марамат нам барои шумо ҳолати хуби хубш. 4 та балон. Ма ана салон шак тамошо мекунем. Салон суя электропакет. Ондаро пешиш опечатки. Коробкаш автомата, старт-стоп. Чанд қай пробегшам рака? 211,000. Кондиционер кор мекунад, хона печка. Хуб чанд сумака нарх шуд? 215 та. 215,000 бо муомила дора. Вариантои алиши дора фақат сум. Мешава алишиам дора. Хуб номро телефонам пешам намешава. Номро акарам айгона мозо. Ана касои дамахтун мешава бародаро. Чақчақ мекунем бу арзонан мешавад. Моторуш 2 бензини холи 8 литр аз худ дора. Номеро 938 89 41 74 74. Мерседес Е-класс бародаро 2005 сол. Авангард ана свеча хайхтон дидестен. Ана тамошо мекунем касои дамахул мешавад. Ман номро акара мемонам барои шуморо бештар маълумот метавам. хеле акайра баъд ҳам масъалаи кузуфуш
мотор ходовой чхела соза я без задаги чидаги надора боши электропакет коробка автомат B+. Равегиш 19,000 мултирул автомат монитор кондиционер печка ҳамаш қоидаҳои кор мекунад юкам дора ҳави мотору ҷудоай ди компрессор гази бензин нақша чанд сум гуфти якам бу муомила ду рӯхане оли ҳамун нақ накам бузурда варианти алиши дора ки фақат сум онро телефона мебия камоне 934 80 19 не хуб занг мезани яка барои шуморо биштар маълумот мета хай бу нахсуни нолати мошина Mazda CX-7 бародаро 2009 сол таъмировка кардаги ҳуҷҷат таъмировкаш то моҳи марта 4 та баллони нав хайхтони дестен ҳолати мошина европа объёми 2-3 қати расход максимум то 10 литр расход дора асои даки мақбул мешавад тамошо кунед умро якара мемонам занг бизанед бо барои шуморо биштар маълумот метавам салон сият даро электропакет чихоло ҳамона автоматаи коробкаш ранgai пеш бигирем дар шавӣ карда дидари қафо қати оинаи қафош таъмировка дорад то моҳи марта ҳуҷҷат таъмировкаша наши Yapışıyormuş. Takıl zaman. Olmayacak şey. این کد همش داشت. خب 122,000 پرابگ داره. اما مولتیرول، آبادریک، لیفت، کاروکاش автомат، دیپیوس، کاندیشنر، پیچکا همش کار میکنه. قسمت مولتی‌مدیاش تا اودی، یوزبی، سی دی، تا اندروید. این چند سمتی اکبر نقشه؟ بو مومیلا دورانه؟ خیلی واریانت هایشی دورا که فقط سوم. سوم اون نمره تلفن ابو کامونه؟ 901 22 18 و 19 زنگ میزنی اکبر براش مرا بیشتر معلوم میشه. خیلی بوی نختونین ولاتی ماشینا. نفرده کی مازدا دار کرده. Toyota Camry баъдаро Camry 2 хуб некта ҳолати хубаш американ кард 2011 солай объёми 2.5 қати бензини холия газай даг нест 4 та баллонуш навай рӯз як салонуш ҳам мегирам тамошо кунед касоида ки мақбул мешаванд номбаи акам ҳаст даро электропакетан абагриф дора мултирулам ҳаст автоматай печка кондиционер ҳамаш кор мекунад 144,000 пробег дора чихоло ҳамаш наванд хай бохтон мебинед бача оз ягар қафо мебиримш
شش هفت ماه دیگه تیمنی نورا 7 ماهیگه تعریف کن دورا 4 تا بالونش هم نوای روز یک قفا هم بگیرمش نرسه چند گفتی راکا 145,000 بای ترین معامله هم دورو خان ناملو تامه گونه که نمره تابگو همجا هسته نمره اکا 907 42 57 52 کسایی که مفهوم میشه باردارو حالتی خوبی خوب شه خیلی بختون هم میبینن اولا چه که میره روز یک گاید طرف هم میبینیمش سالن دریدگی پریدگی نه آماش نوای چه خدا همه نوای دریدگی نداره اسکوش هم نوای